Эй банда, ту сахт бевафоӣ, аз кибр ба сӯи имон наоӣ. Гар дард диҳам ба ҷони зорат, ночор шавӣ давида оӣ. Он гоҳ ки туро шифо бибахшам, осуда шавӣ дигар наоӣ. Дар асл инсон ҳамин аст. Вазн омад ҳамеша Аллоҳ, Аллоҳ кӯмак кун, Худоё аз мушкилот раҳом деҳ. Вақте осуда шудем, шифо дод Худо, Аллоҳро фаромӯш мекунем. Барои ҳамин ин одам ҳам аз ҷумлаи одамони носипос аст. Ин ваъдае ки дод аст иҷро намекунад. Зуд аст ки Худованд ба ҳамон ҳолати аввалаш ӯро мубаддал мегардонад. Ин як санҷише аз ҷониби Парвардигор. Гуфт аз пайғамбари Худо, як кори нодуруста мебинед, ба ҳамаи мо ва шумо китоб дорад, шумо бояд ки бо дастҳоятон тағйир диҳед. Яъне агар занат ки бошад, рафта аз дасташ бигир, бигӯ хона даро бигӯ. Ё агар дар хонаи ту мисол болои дастархонат шишаҳои арақ агар паҳн карда бошанд, Расули Акрам мегӯяд онҳоро бо дастат гирифта беруни хона партоб. Яъне бо дастон тағйир диҳед вақте мункарота мебинед, вақте корҳои нодуруста мебинед. Лекин вақте ки ин қудрата надошта бошем, яъне имрӯз мо он қудратеро надорем ки он зана аз дасташ гирифтаву дар хонаш пеш кунем, Расули Акрам гуфтанд фабилисониҳи, бо забонтон шумо ба онҳо суҳбат кунед. Яъне рости онҳо дар рафта гӯед модари азиз, шом шуд, охи аср шуд, вақти намоз аст, тура Худованд барои ин фиристод ки бандагии ӯро ба ҷо биёрӣ. Рав намозта хон, рав фарзандта тарбия кун, рав хоната мисол як тоза ва покиза кун. Расули Акрам гуфтанд бо забонҳотон бо онҳо сухан гӯед. Агар бо забонҳотон ҳам натавонистед, ба дилтон онҳоро бад бинед, лекин ин заифии имони шуморо нишон медиҳад. Гуфтанд ё ба даст ё ба забон бояд ки як тағйирот дар он маърака шумо дароред. Барои ҳамин кадоме дар кадом маҳаллае ҳаст, агар ҳамчунон пешвоҳо бошад ё ин гуна мӯйсафедҳои ба ғайрат бошад, бисёртар ин кори мӯйсафедҳост. Мӯйсафедҳо метавонанд ки ин корҳоро анҷом диҳанд, онҳоро касе маломат намекунанд. Ки вақте як ҷавон агар гӯяд, ӯро албатта маломат мекунанд. Ассалому алайкум домлаи азиз, мо аз шумо як савол дорем ки ҷавобаш бисёр зарур аст. Дар масҷиди маҳаллаи мо ба ҷои амри маъруф гапи дунё меравад ва ба зами ин аврати худро ном мегиранд. Мулло имом дар он ҷо нишаста сухане намегӯяд. Илтимос ҷавоби қатъӣ диҳед то ба гӯши онҳо бирасад. Пайғамбари Худо мегӯяд сибобул муслими фусуқун. Касе як бародари мусалмонша дашном медиҳад ё касе ки мисол номгир мекунад, худша вай фосиқ аст. Ҳамон гурӯҳе ки ин гуна яъне рафторҳои нодуруст мекунанд, худшона ном мегиранд, дашном медиҳанд, инҳо аз гурӯҳи фосиқон ба ҳисоб мераванд. Масҷид дар асл ҷои ибодат бояд бошад, ҷои амри маъруф бошад, ҷои тарбия бошад. Дар бисёре аз масҷидҳо вуҷуд дорад ки фақат ва фақат ба гапи дунё машғуланд. Масҷидҳоро ошхонаҳо кардагианд, дар дохили масҷидҳо ҷои хурду хӯрок кардагӣ ҳастанд. Фақат то бегоҳ фақат чи гапшон, ҳамун кору бору ҳамун ҳамсоядориву масъалаи инҳоро ҳал мекунанд. Дар ин албатта имом гунаҳгор аст. Касе ки дар ҳамон масҷид пешво ҳаст, ҳамаи ин гуноҳро сабабгори асосаш ан ҳамон пешво аст. Ҳама ин дар пешво ҷавобгар аст. Бояд пешво ин гуна қавма нагзорад ки мисол бояд суханҳои беҳуда гӯянд. Барои он ки онҳо суханҳои беҳуда нагӯянд, ин имом бояд ки худаш доим дар байни мардум китобхонӣ кунад, доим амри маъруф наҳи мункарат доим барқарору бардавом нигаҳ дорад, то ки масҷидҳо аз сухани дунё холӣ шаванд. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Баъди намози хуфтан намози қазоӣ бихонӣ мумкин аст? Мумкин аст. Агар баъди намози хуфтан қазо ҳам ки хонин, боке надорад, дуруст аст. Ассалому алайкум домлаи муҳтарам Ҳоҷи Мирзо, аз шумо хоҳиш мекунам бо саволҳои зерини ман таъҷилан посух диҳед. Намози қазо вақт надорад, кадом ҳолатида ки мехонин хондан гирин. Фақат се ҳолате ки нав офтоб баромадан ва қиём ва ғуруби офтоб, ин ҳамаи намозҳо манъ ҳастанд. Ғайр ин кадом ҳолати да ҳатто байни асру шом ҳам ки шумо намози қазоӣ хонед ҷоиз аст. Фақат дар масҷид нахонед намозҳои қазоитона, дар хонаатон хонед. Дар китобҳои фиқҳ меорад ки агар касе намози қазоиша дар масҷид мехонад, ин айни беадабӣ вая нишон медиҳад, ба хотири он ки вай ба мардум ошкор мекунад ки яъне ман намози худоро қазо кардам, ин алҳол қазоиша мехонам, яъне гуноҳша ошкор карда истодааст дар байни мардум. Барои ҳамин шумо метавонед ки ҳамон қазоиётонро дар хонаҳотон хонед, ин беҳтар аст. Ҳозир вақти кишти ғалладона ҳаст, дар байни одамон ақидае ҳаст ки рӯзҳои 18, 19, 20, 21 моҳи декабр бояд ғалла кошта нашавад, зеро ҳосил намедиҳад. Ин рӯзҳо офтоб дар хона будааст. Оё ин ҳақиқат ё асоси илмӣ дорад ё на? Ман албатта аз ин масъала фаҳмише надорам дар боби коридани ғалла ки дар числа мисол ҳамон рӯзҳои 18, 19, 20, 21 гӯё ки офтоб дар хонаш бошад. Лекин ина ман суол кардам хеле аз як одами мӯътабар, як одаме ки доир ба ҳамаи ин корҳо ҳаст, гиёҳшинос аст, вай гуфт ин ягон асоси илмӣ надорад. Гуфт дар яке аз масҷидҳо, аниқтараш дар масҷиди яке аз қишлоқҳои ҳудуди Даҳана, рӯзи 18 декабр, рӯзи чилла гӯён шабнишинӣ ташкил намуданд. Ҳар як узви масҷид 5 сомонӣ ҷамъ карда маъракаи хӯрокхӯрӣ гузарониданд дар дохили масҷид. Имомашон пешкор будааст. Ҳоли ин гуна имом ва қавми он чӣ гуна хоҳад буд? Алҳол гуфтем имомҳо дар дохили масҷидҳо хайр эҳсон мисол худоё ташкил мекунанд ки чилла даромадааст. Бин, дар ислом оё чилларо пешвоз гирифтан ягон хабари омадагӣ ҳаст? О чилла медарояд, намедарояд? Мисол ба ҷамъ кардани 5 сомонӣ, ин ҳамаш бовар ки барои шикамсерӣ аст, ҳама ин барои нафс аст. Дар дохили масҷид маърака хӯрдан, гап задан. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Аз шумо хоҳиш мекунам бо ин саволи ман ҷавоб гардонед. Мо 2 нафар дар як мактаб мехонем ки дар он ҷо шабона рӯзӣ якҷо ҳастем ва мо намоз мехонем. Барои мо мумкин аст ки ҷамоат кунем? Албатта ҷамоат кунем. Расули акрам мегӯяд ки иснони хайру мин воҳид, 2 нафар беҳтар аст аз 1 нафар. Агар шумо 2 нафарам ки бошед, бояд ки бо ҷамоат хонед. Иншоаллоҳ худованд савоби ҷамоата барои шумо насиб мегардонад. Алалхусус ба ин ҷавонҳое ки боз дар кадом мактабе ки шабонарӯзӣ бошану мехонанд, хуш ба ҳолшон. Иншоаллоҳ намози ҳамун ҷамоата савобша шумо мегиред. Домлои азиз, худо шуморо нигаҳ дорад. Шумо фикр накунед ки суханҳои шумо бетаъсир мемонад ё иҷро намешавад. Аз суханҳои шумо бисёр тағйирот дар ҷавонписарҳо ва ҷавондухтарҳо вуҷуд дорад ва ҳатто муомилаи мардум, тарзи маъракаҳо дигаргун шудааст. Ман як савол дорам: оё шаҳтоз ҳаром аст ё ҳалол? Ина мо як бор гуфта будем, шаҳтоз ҳаром аст. Касе ки мисол дар талаб кардани шаҳтоз ҳаракат дорад, яъне инам як урф, як ҷоҳилият, як хурофот аст. Вақте як шаҳ ба маҳаллаи мо ва шумо меояд барои гирифтани арӯсаш, пеши роҳи ӯро чандин ҷавонҳо пеши роҳша мегиранд ва аз ӯ чикор мекунанд? Пул талаб мекунанд. Бинем, пул талаб мекунанд, талаб карда истодаанд. Вақте ту талаб мекунӣ, куллу лмуслими ала лмуслим ҳаром ирзу ва молуҳу, ҳар як мусалмон бар мусалмон ҳаром аст, мегӯяд пайғамбар. Чиаш? Обрӯяш, обрӯяш, молаш ва даммуҳу ва хунаш. Моли мусалмон бар мусалмон ҳаром аст вақте агар талабш мекунад. Вай талаб карда истодааст. Инами қадар пул бар ман намедиҳӣ, мисол мо пеши роҳи тура кушода намекунем. Як таллаву тороҷ, як ғорат кардан аст. Кадоми шумо розӣ ҳастед? Ҳолате ки ҳамин хел ҳолат ба болотон меояд. То 100 сомон, 50 сомон талаб мекунад. Ин ҳам як тарзи ғорат аст. Ин албатта ба албат ҳалол нест. Аз куҷо ҳалол мешавад? Ҳалол ҳолати аст ки ман як одам ҳадя метум, садақа метум, вай ҳалол аст. Вақте ту аз кисаи вай маҷбур аз дасташ пули ӯро зада мегирӣ, оё ҳалол мешавад? Ё мисле ки шаҳҷат меояд, дар мо ва шумо шаҳҷат аст. Ба чӣ хотир? Яъне ба хотире ки яъне шумо дар соати мисол 1 ё 2 шаҳр хонаи мода ҳозир кунед. Як кас аз тарафи арӯс аку шаҳҷат меояд, бояд вай сару по кунӣ ту. Ин як тариқи таллаву тороҷ аст. Ё мисол аз болои ҳамон мошинҳо курпа фарор гуфтаву тахтзану балову батар меган, ҳама ино як тариқи ғорат ҳастанд. Ино ҳеҷ кадомаш аз исломи мо ва шумо нестанд. Дар ин пулҳое ки шумо медиҳед, дар ҳеҷ кадом ино шумо савоб намегиред. Аз пушти ин шаҳтоз чандин ҷангҳо барпо шидагӣ аст. Чандин ҷангҳо. Ин дашном карданаш ҳисоб надорад. Дар ин масъуланд ҳамун пешвоҳои маҳалла масъуланд ки ҳамин маъракаҳоро бояд ки вақте ки ҳамун меҳмонҳо аз дигар маҳалла меоянд, бояд пеши роҳи онҳо кушода бошанд. Инҳо да масъулият доранд. Аввалан ассалому алайкум домлаи ширин сухан ҳоҷи Мирзо. Баъдан мехостам бо ин суоли ман посухи аниқ медодед. Оё ба духтари бадахшонӣ издивоҷ кардан мумкин аст ё на? Аз нуқтаи назари исломӣ ҷоиз аст. Агар духтари бадахшонӣ имон дошта бошад, ислом дошта бошад, ҷоиз мешавад. Агар духтари араб беимон бошад, гирифтанаш ҷоиз намешавад. Яъне ҳама вақт ислом шарт аст. Агар мусалмон бошад, новобаста вай духтари рус аст, вай духтари бадахшонӣ аст, вай духтари касе набошад, ҷоиз аст. Агар духтари тоҷик имони бар худо надошта бошад, вай гирифтанаш ҷоиз нест. Дар ислом миллат шарт нест, насаб шарт нест. Инна акрамакум индаллоҳи атқокум. Бузургтарини шумо парвардигор мегӯяд дар назди ман нафаре ҳаст ки аз худо метарсад, новобаста дар кадом миллате набошад. Ҳамаи миллат барои мо ва шумо ҳалолу дуруст аст, ба шарте ки аз худо метарсидагӣ бошад, имони бар худо ва имони ба рисолати пайғамбар дошта бошад, саҳиҳ аст, никош боке надорад, ба миллат коре надорад. Исломӣ шумо ба шумо суол дода мехоҳам аз шумо ҷавоб гирам. Дар китобе хондам ки бояд дар вақти таҳорат кардан рӯ ба қибла нишаста таҳорат намоӣ. Мо дар хонаи ошёнадор зиндагӣ мекунем, шароити рӯ ба қибла нишастан надорем, чӣ кор кунем? Боз бар зами ин модари 3 фарзанд ҳастам. 10 сол шуд зиндагиамро аз шавҳар на хӯрок на либос надидаам. Аз ҳисоби падару модарам зиндагиамро пеш бурда истодаам. Ва болои ҳамаи ин боз аз ҳамон доруҳои сафед мекашад. Дигар ҳоҷати зиндагӣ кардан надорам, мехоҳам аз ӯ талоқ гирам. Розӣ нест, чӣ кор кунам? Розигӣ вай дар корам нест. Хо одами героинкашу одами арақнӯш чӣ розигӣ дорад? Ӯ розигӣ вай лозим ҳам нест, вай дар қатори одамҳо ҳам нест. Охе вай одам нашуморин шумо. Сурататро чӣ кунам гарчи надорӣ сирате, кас ба як ҷав нахарад ин сурати бесирате. Ӯ як ҷава қадр надорад. Вай шумо метавонед бо тариқи авло рафта аз муфтиёт фатвоша гиред. Медиҳад барои шумо фатво медиҳад. Барои ба героинкаш чӣ гуна ту зиндагӣ мекунӣ? Намешавад зиндагӣ кардан. Шавҳар вазифааш ҳамин аст ки аз хӯроку аз пӯшоку аз ҳама туро таъмин кунад. Вақте ҳама зиндагӣ ту аз ҷониби хонадонат бошад, ӯ барои ту як тайёрахӯр аст. Чӣ кораш мекунӣ? Вая ҷавобаш де равад дигар. Лекин барои таҳорат кардан ҳар ҷонибе ки барои ту мувофиқ аст, ҳамун ҷониб таҳорат кун, таҳорат саҳиҳ мешавад. Ҳар ҷонибе ки барои шумо мувофиқ меояд, ҳамон тараф албатта мувофиқ аст. Бисёр афсӯс аст, бисёр ҷавонҳо ин қадар пешравиҳо шудааст, ин қадар беҳбудиҳо худоро шукр дар ин ҷумҳуриҳои мо пайдо шудааст. Бо ба зами ин кашидани дору, хӯрдани арақ дигар дигар, оё ҳаёт барои ҳамин аст? Зиндагӣ махсус баҳри бандагӣ, зиндагӣ бебандагӣ шармандагӣ аст. Дар Хуҷанд ҳамон домлаҳош қати ман суҳбат кардам, мегӯяд ки ҳамон пешвомон фатво баровард ки агар касе ки дар ҳолати ҳамон героин кашидан аз дунё мегзарад ва ҷаноза намекунад. Ҳамон муллош барои ман гуфт бениҳоят фатвои беҳтарин бароварде, кош ки ҳамин фатво ҳам дар ҳамин ҷо амал кунад. Охи онҳо ҷанозаи чӣ доранд? Аслша агар гирӣ, охи инсон як ҳалол мурдан дорад, як покиза мурдан дорад. Охи вақте дар ҳолати героин кашидан аз дунё мегзарӣ, дар ҳолати зино аз дунё мегзарӣ, дар ҳолати арақнӯшӣ аз дунё мегзарӣ, охи имон дар вуҷуди ту дигар вуҷуд надорад, охи нест. Агар тамоми мавлавиҳои дунё ки омада тура ҷаноза кунанд, худованд болои ту албатта ба албатта азобша ҷорӣ мекунад барои нофармонӣ карданат. Домлаи азиз, ман дар донишкадаи олӣ мехонам, дар соати намози ҷумъа имтиҳон бошад чӣ кор кунам? Дар ҳолати ҳатто мо барои ҳамаи шумо ҷавонҳо гуфтем ки ҳатто шумо дар мактабҳое ки мехонед рӯзи ҷумъа шумо барои намози ҷумъа мактабҳоро тарк накунед, шумо дарсҳотонро хонед, пурра кунед, омада дар хона халифаи ҷумъа ки пешин аст шумо пешинҳотонро хонед. Ин албатта ба албат беҳтар ва хубтар аст. Агар имтиҳон бошад, ин боз бо тариқи авло узр ҳаст дар шумо. Имтиҳонҳотонро супоред ва омада пешинҳотонро дар хона хонед. Ин ки мо ин қадар мисол дар боби мактаб, дар боби мисол таблиғи ҷавонҳо ба сӯи мактаб ҳаракатҳо дорем, бояд муаллимҳо ҳам баробари мо дар ҳамун духтарҳову ҷавонписарҳо бояд ки бо диққат бошанд. Ин суханҳои ман тарс аз муаллимҳо нест ки ман метарсида бошам аз муаллимҳо, барое ки дар пеши муаллимҳо хуб шаму ҳамин суханҳоро ман мисол аз пеши худ мегуфта бошам. Ин сабабш тарс нест, балки ин як эҳтироми ҳамин ҷомеа ҳаст, эҳтироми ҳамин ҷумҳурӣ аст, эҳтироми ҷавонҳо ҳаст, як пешрафт дар ҳамин ҷумҳурӣ мо шумо мешидагист. Чӣ гунае ки аз раиси ҷумҳур баромадҳош беҳтарини баромадҳоро карданд, чӣ нисбати маорифу чӣ нисбати таълимҳо. Бояд муаллимҳо вақте ҳамон духтарҳоро ки мебинанд дар ҳолати хеле нохуб, ҳамонҳоро бояд ки таълим кунанд, гӯянд хоҳар бо ин либосе ки ту омадӣ мумкин нест либос. Бояд онҳо ҳам муаллимҳо алҳамдулиллоҳ мусалмонанд ку охир, онҳо ҳам бояд ҷавонҳоро тарбия кунанд. Онҳо бояд ҳеҷ гоҳ мисол барои зидди масҷиду ё барои намоз хондан онҳоро таблиғ накунанд, мисол зидди масҷиду зидди намоз таблиғ накунанд. Ин ҳолат иншоаллоҳ ҷавонҳои мо ва шумо хеле пешрафт пайдо мекунанд. Алайкум домла ҳоҷи Мирзо, ман як савол дорам. Дар ҳолати дар Русия кор кардан дар муҳлати 1 ё 2 сол наоям, лекин ризқу рӯзии зану фарзандамро роӣ кунам. Онҳо бо ҳамроҳии падару модар ва бародарон мебошанд. Медонӣ ки ҳоли онҳо хуб аст. Дар мусалмонӣ чӣ хел мешавад ки мегӯянд ки 6 моҳ пас бояд биёӣ? Ба мо сода карда фаҳмонед. Бо эҳтиром, мухлиси доимии шумо. Ин албатта аз рӯзе ки мо ва шумо зана никоҳ карда ки гирифтем, вазимаи ҳамаи мо ва шумо аллакай фарз мешавад нафақаи занҳомон, чӣ аз фарзандҳомон нафақашон фарз мешавад. Лекин дар ин мамлакатҳои дурдасте ки сол онҳо омада наметавонанд, агар аз ҳамон нону обу либосу пул агар зану кӯдакҳошонро таъмин кунанд, ин ҳолат ҳолати узр аст. Яъне инҳо дар назди худованд муохаза намешаванд, азоб дода намешаванд. Лекин агар зарраи шароит бошад барои омадан баъди 1 сол ё баъди 1.5 сол ё баъди 2 сол, бояд ки омада аз ҳоли занҳо бо хабар гиранд. Яъне ба як либоси ӯро таъмин кардан, бо як шиками ӯро сер кардан, ин вазифаи мо то ҳол анҷом наёфтааст. Он занҳо албатта мисол шавҳаршон мефорад, онҳоро аз шавҳарҳо бояд ки манфиат гиранд. Ин тарафшон бояд ки албатта ҷавонҳо фикр кунанд. Чӣ гунае ки мисол ҳамон ҷавоне бо тақвое ки дар ҳамон Русия мегардад ва хеле дар ҳолатҳои вазнин худашро мисол қапида меистад, тасаввур кард ки ин занам дар ҳамин ҳолати вазнин аст. Бояд ки аз ҳоли занҳо хабар гиранд. 1 сол баъд аст, 2 сол баъд аст, иншоаллоҳ инда боз нектар ва инда савобтар мешавад. Ассалому алайкум домлои азиз ҳоҷи Мирзо, ман яке аз мухлисони доими шумо мебошам ва ба дуо ба маслиҳати шумо эҳтиёҷ дорам. Писарамро 2 моҳ пеш хонадор кардам ва то ҳол бо занаш хонадорӣ карда наметавонад. Мегӯям бастагӣ ҳаст. Аз шумо як дуо ва аз қавм омин. Иншоаллоҳ умеди шифо аз Худои мутаол дорам. Бо эҳтиром мухлиси шумо. Яъне ин беҳтарин суратш ҳамин аст ки ҳамон бародарое ки дуохон ҳастанд, дуоҳои аз сураҳои Қуръон мехонанд, ин гуна ҷавонҳоро бояд ки онҳо хонанд. Яъне даъват кунин, пеши мо биёед, мо шуморо тавсия медиҳем. Инҳоро рафта хондан дар кор. Ин ҷин аст. Иншоаллоҳ баъди хондан вай дур мешавад, боз ин ҷавон хонадориша кардан мегирад. Худои меҳрубон ин ҷавона аз ин мушкилот халос бигардонӣ ва зиндагии ширину бо лаззат Худои меҳрубон насибу рӯзиш бигардонӣ. Омин ё раббал оламин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай ҳоҷи Мирзо, ман аз сухани шумо аз дунё бохабар шудам ва аз шумо мехоҳам якчанд суолро ҷавоб диҳед. Модари ман бо ҳазрати Амирҷон қасам хӯрд ки хонаи аппаам намеравад, вале пушаймон шудааст, мехоҳад ки биравад. Чӣ кор кунад? Ҳечи рафтан мегирад. Ба қасам хӯрдани ҳазрати Амирҷон ҳечи воқеъ намешавад, гунаҳгор мешаваду халос. Қасам хӯрдан фақат ба худост. Касе қасам мехӯрад валлоҳ биллоҳ таллоҳ, ба худо қасам, ана он қасам кафорат дорад. Дар ғайри парвардигор касе қасам мехӯрад вай ширки ба худо овардааст, вая парвардигор ин гуноҳро намебахшад. Ба ҳазрати Амирҷон қасам хӯрдан, ба ҳазрати Султон қасам хӯрдан, ба нон қасам хӯрдан, ба шир қасам хӯрдан, инҳо қасам нестанд. Дар инҳо шумо гунаҳгор мешавед. Инҳоро чӣ зиёратҳои нодуруст доштем ки боз мавриди қасам қароршон метин. Ино қатъи қасам нахӯрен. Қасам ҳам хӯрда бошад, ин қасам зада нашудааст, фақат дар назди парвардигор гунаҳгор шудааст. Баъд ин гунаҳгори шидагиш кори нек кунад, хайри эҳсон кунад, то ки худо аз ин гуноҳаш даргузарад. Тавба кунад ба сӯи парвардигор аз ин қасами нодурусти хӯрдагиш ва хонаи ҳамон аппад рафтан гирад, фарзандаш мешавад. Дуввум, ба ҷои дуои қунут 3 маротиба сураи Ихлос бихонӣ. Агар дуои қунута надонӣ, раво ҳаст ё на? Беҳтаринаш ҳамин аст ки дар ҷои дуои қунут шумо дуоҳои оятҳои Қуръона хонед. Раббана атина фи ддунё ҳасана ва фи лохирати ҳасана ва қина азоба ннор. Як бор ҳамина хонем бас аст. Дар фатвоҳо ҳам ҳамина мегӯяд ки дуоҳои қуръониро хонед, лекин кӯшиш кунед ки ҳамин дуои қунута аз ёд кунед. Ҳама гапи бемаъниро аз ёд карда тонистед. Ҳамин дуои қунут чи аст? Савум, дуои баъди азона намедонад, мегӯянд сураи Фотиҳа бихонӣ мешавад. Ман надидам сураи Фотиҳаро дар ҷои дуои азон хондан, лекин беҳтарин сураташ ҳамин аст ки шумо дуои азона худша аз ёд кунед. Касе ин дуои азона агар аз ёд мекунаду мехонад, ин ҳолат дар Расули Акрам гуфтанд воҷиб шуд бар гардани ман ки ин бандара дар рӯзи қиёмат мо шафоат кунем. Касе агар дуои азона аз ёд мекунад. Чаҳорум, мегӯянд ки болои курпача намоз хондан макрӯҳ аст. Макрӯҳ нест, болои курпача бо беҳтар аст. Болои курпача дахонед, ҷои макрӯҳ нест. Агар бо шарте ки ҳамун курпачатон намозӣ бошад, тоза бошад, боке надорад. Болои курпача чӣ ҷои нодуруст аст? Дар бисёри масҷидот ҳамун зери по бениҳоят хунук аст, курпачаҳоро ҷамъ карда гирифтанд. بگذار در بالای کرپچه مردم نشیند، چی جای گناهش است؟ اکای حاجی میرزا از شما خواهش میکنم که در حق من دعا کنید که خداوند علم اساسی را بر من نصیب گرداند. نه. خدای مهربان، دعا میکنیم که این برادرهایی که برای ما سوال ارسال کردن با سبب شنیدن چندین نفرها شد، خدایا این برادرهای اسلامی را عمر دراز و تنی صحت و خاطر جمع نصیبشان بگردانی.